салом алейкум дӯстони азиз. Навори пешинаи мо дар бораи простатити шадид ё острый простатит буд ва имрӯз дар бораи хронический простатит ё ба тоҷикӣ простатити музмин суҳбат мекунем, чунки ин беморӣ бисёртар паҳн шудааст ва бисёриҳо ҳатто намедонанд ки ба ин беморӣ гирифтор шудаанд. Ин навор дарозтар мешавад албатта, вале боварӣ дорам ки барои ҳар як нафар мард ин навор муҳим аст. Албатта ин навор низ барои занҳо нест, барои ҳамин аз занҳо хоҳиш мекунам ки ин наворро набинед. Хуб, вале пеш аз оне ки мавзӯъро шурӯъ мекунам, ба шумо мехоҳам се нуқтаи муҳимро расонам. Ино бениҳоят муҳиманд. Якум ин ки дар инстаграми ман ҳар рӯз ба ман 700-800 нафар савол равон мекунанд ва аз сабабе ки ман дер ба онҳо ҷавоб медиҳам, аз рӯи гӯем кор, аз рӯи очереди зиёд, баъзеҳо дар комментария менависанд ки доктор ба ман маслиҳат диҳед ва баъзе аз гӯем ки мошенникҳо пайдо шуданд ки ба ҳамин шахсон менависанд ки доктор пулакӣ консултатсия медиҳад, барои ҳамин ба ман пул гузарон ва ман туғрӣ мекунам ва мехелӣ ки ту бо доктор гӯем ки ҳамсуҳбат шавӣ ва консултатсия гирӣ. Мехоҳам ба шумо расонам ки ман дар инстаграм, фейсбук ва гӯем ки дар почтаи электронии худ бепул бе ягон дирам ба шумо маслиҳат медиҳам. Ин бепул аст. Барои ҳамин ба ягон мошенник пул надиҳед ва боварам накунед. танҳо шумо бояд интизор шавед ки ман вақт ёбам ва ба саволи шумо ҷавоб гардонам. баъзеҳо то 5-6 рӯз ҳатто гӯем ки сабр мекунам барои ҷавоб гирифтани худ. Бародарон, барои ҳамин як бори дигар такрор мекунам ки илтимос ба ягон нафар пул нагузаронед, пул надиҳед, ба хотире ки консултатсияи ман, маслиҳати ман дар инстаграм, фейсбук ва почтаи электронӣ бепул аст, барои шумо аст. ва ҳатто агар шумо аҳамият додагӣ бошед, дар ҳамин шабакаи худам дар канали ютубӣ ман реклама надорам, яъне ҳамун монетизатсияе ки мемонад ютуб, рекламаҳо дар дигар блогерҳо агар аҳамият додагӣ бошед, ман ҳаминро гирон кардагӣ нестам, худам гирон кардагӣ нестам, ба хотире ки ҳамин чиз ба ман лозим нест. Канали ман на ба ман, на ба шабакаи ютуб гӯем ягон фоида намеорад аз ҷиҳати гӯем ки молӣ. Ин канал танҳо барои шумо аст. Ба ҳамин хотир кадоме тамошо мекунад, кадоме подписатсия мекунад, ин ба фоидаи шумо аст, бародарон азиз. Хуб, дӯстони азиз, дуюм нуқтаи бениҳоят муҳим. Бисёриҳо ба ман менависанд ки дар ҳамин комментариҳо, яъне чӣ хеле ба назди шумо равем, шумо дар куҷо кор мекунед, чӣ хеле ба шумо алоқа кунем. Аллакай чанд маротиба шуд ман мефаҳмонам, вале боз дар комментария менависанд. Ман дар Русия кор намекунам, дар Тоҷикистон низ кор намекунам. Ман дар Сербия ҳастам. Се роҳ аст ки шумо метавонед ба ман нависед. Якум, ин инстаграми ман аст ки дар зери ҳар як навор ман уна мегузорам ва шумо дар ҳамин наворам ҳатто мебинед. Дуюм, ин фейсбуки ман аст. Инро ҳам дар назди гӯем ки дар поёни ҳар як навор мегузорам. Сеюм, ин почтаи электронии ман аст. Вале барои ба саволатон ҷавоб гирифтан шумо бояд чанд рӯз сабр кунед. ба хотире ки саволҳо бениҳоят зиёд меоянд ва ман аз субҳ то бегоҳ дар беморхона ҳастам ва танҳо шабона метавонам ки ба 100-200 савол гӯем ки ҷавоб гардонам. илтимос бо сабр бошед. Агар сабр надоред, ба рақами гӯем ки ёрии таъҷилӣ занг занед. Оное ки мегӯянд на фейсбук надорам ё ин ки инстаграм надорам, илтимос кушоед, ягон ҷои гӯем ки қинӣ надорад, кушоед, ба саволатон ҷавоб гиред, баъдан агар ҳамин чиз ба шумо лозим набошад, удалит кунед. Сеюм нуқтае ки бениҳоят муҳим аст, мехоҳам ба шумо расонам. Ман дар инстаграм дар рӯзҳои наздик ният дорам ки прямой эфир кунам ва дар мавзӯи бемориҳои мардонагӣ саволу ҷавоб яъне ки шавад. ва шумо тавонед ки дилхоҳ саволе ки доред, оиди намедонам простатит, цистит, уретрит, намедонам хронический простатит, оиди ман намедонам фоизи паст шудани фоизи сперма ва амино, сперматозоид, метавонед саволҳои худро дар инстаграми ман дароед, мо прямой эфир мекунем ва ба ҳар як саволи шумо ман ҷавоб мегардонам. оиди оне ки кай мешавад прямой эфир, метавонед дароед дар инстаграм, подписатсия кунед ва интизор шавед. Ман ҳатман дар рӯзҳои наздик ин эфирро мегузаронам. хуб, инчунин дӯстони азиз, метавонед дар ҳамин комментария нависед ки кадом беморӣ барои шумо муҳим аст, дар бораи кадом беморӣ мехоҳед маълумот гиред. Ман ҳатман ба назар мегирам ва навор оиди ҳамон беморӣ ки шумо мехоҳед ҳатман навор мекунам. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯи имрӯзаро дар оиди хронический простатит ё простатити музмин. хуб, дӯстони азиз, як бори дигар кӯтоҳ мефаҳмонам ки простата чӣ узв аст, дар куҷо аст ва чӣ вазифаро иҷро мекунад. Ин барои оное ки пешина наворро дидагӣ набуданд ё ин ки дида буданд ва фаромӯш карданд ва баъди фаҳмондан албатта дар бораи хронический простатит суҳбат мегирем. Простата ин узве мебошад ки танҳо дар мардон дида мешавад ва дар ковоки коси хурд дар поёни пешобдон ҷойгир аст. Вазифаи якуми простата ин вақте сперматозоидҳо дар мояҳо ҳосил мешаванд, яъне шумо аллакай фаҳмидед моя вазифаи чиро иҷро мекунад. Дар вақти ҳамхоба шудан ва баромадани ҳамин сперматозоидҳо ҳамин простата моеъ
ё сок гӯем ҳосил мекунад, ки ин сок бо ҳамон сперматозоидҳо гӯем ки якҷоя мешаванд, сперматозоидҳои манӣ ва оби маниро гӯем ки мулоим ё гӯем обӣ мекунад. Ва инчунин дар ҳамин сок моносахаридҳо ба мисли фруктоза, чихеле ки аллакай гуфта будам, ҳастанд ва дигар моддаҳои дигар ҳам ҳастанд. албатта ба сперматозоидҳо гӯем ки қувваи ҳаракатдиҳӣ медиҳанд. ин бениҳоят муҳим аст. агар одам гӯем ки хронический простатит дошта бошад ва простата хуб кор накунад, дар ин ҳолат яъне ки сперматозоидҳо қувваи ҳаракат надоранд ва наметавонанд ки яъне оилаи шуморо ҳомиладор кунанд. дуюм вазифаи простата ин ҳамчун клапан дар вақти ҳамхоба шудан бо оилаи худ, яъне дар вақти баромадани манӣ намегузорад ки пешоб аз пешобдон барояд ва бо манӣ якҷоя шавад. ба хотире ки агар пешоб бо пешоб яъне ки оби манӣ якҷоя шавад, метавонад ки сперматозоидҳоро кушад ва гӯем ки ҳамсари шумо, оилаи шумо ҳомиладор нашавад. илтиҳоб, газак ё воспаление простатаро простатит мегӯянд. чихеле ки аллакай гуфта будам, простатит мешавад острый ё ба тоҷики шадид ва ё хронический ё музмин. дар навори пешина дар бораи простатити шадид ман аллакай гап задагӣ будам ва бародарон медонанд. касе надида бошад, илтимос даромада бинед. хуб, простатити музмин ё хронический простатитро асосан се намунаашро бояд шумо фарқ кунед. якум бактериальный хронический простатит ё простатити музмини бактериявӣ ба тоҷики, яъне он простатите ки дар ташхиси моеи простата бактерия меёбанд. дуюм абактериальный хронический простатит ё простатити музмини абактериалӣ, яъне он простатите ки дар ташхиси моеи яъне ки простата шумо бактерия намеёбед бо ягон сабаб. сеюм ин бессимптомный воспалительный простатит, яъне простатити илтиҳобӣ беаломат, яъне бемор ягон шикоят надорад, вале дар моеи простата оби манӣ ва пешоб аломатҳои илтиҳоб ё гӯем ки воспаление дида мешаванд. хуб дӯстони азиз, дар бораи сабабҳо шакрун гап мезанем. шумо бояд ду намуд сабаби онро фарқ карда тавонед. якум сабабаш ин сабабҳои инфексионӣ мебошад ва дуюм сабабаш ин сабабҳои ғайриинфексионӣ. хуб, якум сабабҳои инфексионӣ, яъне асосан ин бактерияҳо аз нуги узви мардона гӯем ки дохил мешавад ва ба воситаи найчаи пешобгузар ба простата расида онро бемор мекунад. бояд гуфт ки ин бактерияҳо метавонанд бактерияҳое бошанд ки дар бадани мо аллакай ҳастанд, мисли оне ки дар рӯдаи мо ҳаст, кишечная палочка, ё ки дар дигар бактерияҳое ки дар пӯсти мо ҳастанд, метавонанд онҳо бошанд ва инчунин метавонанд бактерияҳое бошанд ки гӯем ки дар вақти алоқаи ҷинсӣ кардан бо зани бегона, вақте он зан гирифтори бемориҳои инфексионие бошад ки бо роҳи алоқаи ҷинсӣ мегузарад, дар ин ҳолат низ метавонад ки ҳамин инфексия дохили простатаи шумо бошавад. ва аз ҳама муҳим ин аст ки шумо бояд донед ки метавонад моҳҳои дароз ҳамин бактерия, ҳамин инфексия дар простатаи шумо хомӯш истад ва вақте ки иммунитетатон заиф мешавад, дар ин ҳолат ҳуҷум кунад. хуб, инчунин бактерияҳо метавонанд ки бо пешоб, яъне аз пешобдон дохили простата шаванд ва инчунин бо хун ва инчунин бо лимфа. хуб, дуюм сабабаш чихеле ки аллакай фаҳмондам, сабаби ғайриинфексионӣ аст. дар вақте рух медиҳад ки шахс нерегулярна, ба забони русӣ гӯем, агар яъне на ҳама вақт бо оилаи худ ҳамхоба мешавад, мисли оне ки муҳоҷирони мо моҳҳову солҳои дароз аз оилаҳошон дур ҳастанд. дар ин ҳолат метавонад ки шахс гирифтори хронический простатит шавад, ё ин ки гӯем ки вақте шамол мезанад, сармо мезанад, инро ба забони русӣ переохлаждение мегӯянд, ё ин ки шахс кам ҳаракат аст, яъне кораш фақат дар як ҷо шиштан аст. ва дар ин ҳолат албатта шахс метавонад ки гирифтори хронический простатит шавад. ва аз ҳама муҳим бояд шумо донед ки нӯшидани машруботҳои спиртӣ низ метавонад ба хронический простатит оварда расонад. хуб дӯстони азиз, акнун биёед ман мефаҳмонам ки шумо чӣ хел метавонед фаҳмед ки хронический простатит доред, яъне дар бораи аломатҳои он гап мезанем. якум аломати простатити музмин ё ки хронический простатит, ин вайроншавии пешобкунӣ мебошад. яъне шахс мегӯяд ки он қадар об намехӯрам, об наменӯшам, яъне лекин ҳар 2 соат пас ё ки аз ин тезтар ҳатто пешобкунӣ медавам, ё ки мегӯяд ки шабона ҳар шаб 1-2-3 маротиба гӯем ки аз хоб бедор мешавам ва пешоб мегирад ва пешобкунӣ меравам, ё ки мегӯяд ки пас аз пешоб кардан ҳис мекунам ки дар пешобдони ман ҳанӯз пешоб аст, яъне ки пурра холӣ шудагӣ нест, ё ки мегӯяд пешоб мекунам, якчанд қадам мезанам ё ки якчанд дақиқа мегзарад ва ҳис мекунам ки яъне ки пешоб мечакад ва оне ки такпӯше ки мепӯшем он тар мешавад. хуб, инчунин ҳамин шахс метавонад гӯяд ки вақте пешоб мекунам паридани пешоб паст шудагӣ аст, ё ин ки вақте пешоб мепарад гӯем ки паҳн мешавад, баъд мепарад, ё ин ки шахс мегӯяд ки дар вақти пешоб кардан дар ӯ сӯзок, дард ва сӯхта карданро мушоҳида, яъне ки дар худ ин эҳсос мекунад.
дуюм аломати простатити музмин ин дард аст. Дард дар куҷо? Дард дар узвҳои мардона, гӯем ҳам дар мояҳо, ҳам дар худи гӯем ки узви мардона, ё ин ки дар нуги узви мардона, ё ин ки гӯем ки дар ду тарафи мояҳо, инро ҷатан мегӯянд дар он ҷо. хоб ё ин ки дар поёни мояҳо инчунин дида мешавад дард. ва инчунин бояд гуфт ки дард дар баъзе ҳолатҳо дар поёни шикам низ мушоҳида мешавад ва дар баъзе ҳолатҳо ҳатто дар миён ва дар сурохии мақъад низ дард мушоҳида карда мешавад. Инчунин дард метавонад дар вақти пешобкунӣ ё дар вақти ҳамхоба шудан ва баромадани манӣ дида шавад. ва аз ҳама муҳим ин ки бо гузаштани вақт шахс мегӯяд аҳамият медиҳад ки дар охири ҳамхобашавӣ, яъне баромадани манӣ, шахс ҳаловати пешинаро намебинад, яъне оргазм қариб ки нест мешавад. хуб, сеюм аломат ин аз узви мардона рафтани моеъ мебошад. асосан дар бисёр ҳолатҳо шахс дар вақти гӯем ки пас аз хоб бедор шудан саҳар мушоҳида мекунад ки дар такпуши ӯ яъне ки доғ аст, ё ин ки нав баромада истодааст ягон моеъ, ва ё ин ки дар вақти ахлот кардан низ метавонад ки моеъ барояд аз нуги узви мардонагӣ. дар давоми рӯз камтар дида мешавад. бисёртар вақте шахс муддати дароз бо оилаи худ ҳамхоба намешавад, ҳамин шахсон бисёртар ин чизро аҳамият медиҳанд, яъне мушоҳида мекунанд. хуб, чорум аломат ин суст шудани эрекция, яъне узви мардона дигар мисли пешина дар вақти ҳамхоба шудан ба қавле гӯем сахт нест ва шахс метавонад ки дар вақти ҳамхоба шудан тез ба қавле гӯем ки тамом кунад, яъне дар 1-2 минут, яъне вақти ҳамхоба шудан кӯтоҳ мешавад ва дигар хоҳиш ва ҳатто интересаш аз ҳамун оилаи худаш мепарад. панҷум аломати хронический простатит ин паст шудани фоизи сперматозоидҳо дар оби манӣ аст ва ин сабаб мешавад ки дар бисёр ҳолатҳо мутаассифона бо хости худо албатта ҳамсари он шахс гӯем ки ҳомиладор нашавад. хуб, дӯстони азиз, ин бениҳоят муҳим аст ки шумо фаҳмед ки муҳим нест ки ҳар як аломате ки ман дар боло гуфтам дар шумо бошад, баъд шумо фикр кунед ки дар шумо хронический простатит аст. Не, ҳатто агар як аломат дида шавад, шумо метавонед яъне ки фикр кунед, яъне ки гӯем ки ба қавле подозрение кунед ки дар шумо шояд ки простатит, яъне хронический простатит дида шавад. ва яке аз чизҳои муҳим ин аст ки дар баъзе ҳолатҳо ҳамин простатити музмин, яъне хронический простатит метавонад ба простатити шадид гузарад. инро обострение мегӯянд ва аломатҳое ки дар простатити шадид дида мешавад дар ин ҷо дида мешаванд. ман дар бораи ин аллакай гап задагӣ ҳастам. дар навори пешина, дар поёни ҳамин навор меёбед, дар омада тамошо кунед кадом одаме ки надида бошад. хуб, вақте ки шумо аломатҳое ки дар боло гуфтам дар худ дидед, бояд пеши духтур уролог равед ва барои муайян кардани ин беморӣ уролог якчанд корҳоро бояд анҷом диҳад. якум албатта бояд бо бемор суҳбат кунад, яъне инро анам низ мегӯянд. дар ин ҳолат шумо бояд ҳамаи маълумотҳоро ба он кас гӯед ва инчунин гӯед ки кай сар шудагӣ аст ва ҳатман бояд фаҳмонед ки шумо кадом доруро истеъмол кардагӣ ҳастед. ин бениҳоят муҳим аст, дӯстони азиз. хуб, дуюм инчунин духтур узви мардонаро нигоҳ мекунад, яъне ҳамашро, яъне осмотр гӯем, ба забони русӣ осмотр мекунад. сеюм, баъдан якчанд намуди анализҳоро ба шумо мегӯяд ки бояд шумо според, ба мисли анализи умумии хун, анализи умумии пешоб, баъдан ин пасев мачӣ ва антибиотикограмма, ё ки ба забони тоҷикӣ гӯем ки кориш дар пешоб мегӯянд. инро ба фикрам дуруст гуфтам, яъне дар пешоби шумо чӣ намуд будани бактерияро муайян мекунанд ва муайян мекунанд ки ба кадом дору мешавад ки шуморо табобат кард, яъне ҳамин бактерия ба кадом дору мешавад ки онро кушт ва ё ки мефаҳмед ки кадом дору метавонад ки ба ӯ таъсир нарасонад. инчунин аз анализҳо муҳим ин гирифтани моеъи простата бо рӯи фишор бо ангушт, яъне ба простата мебошад ва ин моеъро дар зери микроскоп асосан нигоҳ мекунанд ва инчунин аз ин низ метавонанд ки пасев кунанд ва инчунин, дӯстони азиз, муҳим аст, метавонанд мазок аз уретра низ гиранд барои гӯем ки инфексияе ки борои алоқаи ҷинсӣ мегузарад. хуб, чорум ташхис ин албатта узӣ мебошад. ду намуди узӣ, аниқтараш роҳ истифода мешавад. якум ин трансабдоминалное, яъне аз болои шикам, ва дуюм ин трансректальное ё трузӣ, яъне узӣ аз рӯдаи рост бо дохил шудан аз сурохи мақъад, яъне аз қафо медоранд ва простатаро узӣ мекунанд. хуб, бо роҳи узӣ уролог мефаҳмад ки ҳаҷми простатаи шумо чӣ қадар аст, структураш чӣ хел аст ва инчунин мефаҳмад ки пас аз оне ки шумо пешоб мекунед, яъне ки дар пешобдони шумо чӣ қадар пешоб мондагӣ аст. ин бениҳоят муҳим аст. бояд дар ҳолати муқаррарӣ, агар шумо простатит набошед, бояд пас аз пешоб кардан пешобдони шумо холӣ шавад. хуб, дӯстони азиз, панҷум ташхис ин бо ангушт ташхискунӣ мебошад ё осмотри простата мебошад. хуб, агар фарз кунем ки ҳамин рӯдаи рост аст, ҳамин простата ҳаст, ино ба якдигаришон ҳамин қадар наздик ҳастанд ва аз шумо хоҳиш мекунам ангуштҳои маро аҳамият надиҳед, ба хотире ки онҳо дарози бад ҳастанд ва
аз сабабе ки онҳо ҳамин хел наздик ҳастанд, духтур бо ангушти худ яъне ки медарояд ба воситаи сурохи мақъад ва онро зер мекунад ва мефаҳмад ки ҳамин простата яъне ки дард мекунад ё ин ки не ва инчунин мефаҳмад ки структураи он чӣ хел аст. акнун дар бораи табобати хронический простатит суҳбат мекунем. Шумо бояд донед ки ин табобате ки ман ҳозир ба шумо мегӯям, шояд ки урологҳо ҳам моро тамошо кунанд, ин аз нигоҳи доказательная медицина мебошад, яъне он табобате ки исбот шудааст. хуб, якум ҳатман антибиотик менависанд агар простатити музмини бактериявӣ бошад. Асосан антибиотикҳои гурӯҳи фторхинолону мегӯянд, аминор истифода мебаранд. дуюм ин альфа адин адреноблокаторҳо мегӯянд, бениҳоят хуб ҳастанд барои гӯем ки хронический простатит. сеюм доруҳои зидди илтиҳобии нестероидӣ ё ки нестероидные противовоспалительные средства мегӯянд ба забони русӣ, онҳоро истифода мебаранд. чорум ингибиторҳои 5 альфа редуктаза. ин чор роҳи табобате ки ман аллакай гуфтам ба тамоми талаботи доказательная медицина ҷавоб медиҳад, вале боз дигар табобатҳо ба мисли гӯем ки чанд намуди физиотерапия то ҳозир исботкунии он, яъне ки исботкунии фоидаи он рафта истодааст, вале онҳоро аллакай истифода мекунанд. барои онҳое ки уролог ҳастанд ки моро на айни замон тамошо мекунанд, ман ссилкаи роҳҳои табобати простатити музминро аз нигоҳи доказательная медицина мегузорам. он албатта ба забони англисӣ аст. ҳатман дароед, таҷриба гиред ва дар гӯем ки табобати худ ҳатман онҳоро истифода баред. ин роҳҳое ҳаст ки гӯем ки исбот шудааст ба он урологҳое ки моро айни замон мебинанд, он духтурҳое ки бо ин бемориҳо сару кор доранд, метавонанд дароянд ва донанд ки ҳамин гуна дар аврупо ва амрико аз ҳамин гурӯҳи доруҳо истифода мебаранд ва хронический простатитро яъне ки бо ҳамин роҳҳо табобат мекунанд. хуб, инчунин дӯстони азиз, айни ҳавол чӣ хеле ки шумо медонед, дар Русия вазъият хуб нест, яъне ба беморхона рафтан мушкил аст, чунки вазъият бо ин вирус аллакай дар Русия бениҳоят вазнин шуда истодааст. барои ҳамин беҳтар мешавад ки пас аз оне ки ҳамино хомӯш мешаванд, яъне ҳамин пандемия, шумо метавонед ки ҳатман агар ҳамон аломатҳое ки дар боло гуфтам дар худ дидед, ҳатман ба назди уролог равед ва бояд урологро албатта худатон ёбед. урологи бо таҷрибаи хуб бениҳоят зиёд ҳастанд, чӣ гӯем ки дар Тоҷикистон ҳам аст, дар Русия аст ва онро бояд шумо ёбед. як чизи бениҳоят муҳимро ба шумо мехоҳам фаҳмонам, дӯстони азиз, ки дар навори пешина вақте ки ман оиди простатити шадид гап задам, дар бисёр комментариҳо ҳамин хел нависанд ки доктор доруяшро нависед, мо наравем уролог. ба шумо гуфтаниям ки агар ман духтур не душмани шумо мешудам, албатта ки дар ҳамон ҷо мегуфтам ки ҳамин намуд доруро гиред, антибиотикро истифода баред, шумо 100% мешед. лекин мақсади ман ин кӯмак аст, на зарар ба шумо расонидан аст. сабаби нанавистани дору барои шумо махсусан гӯем ки антибиотико, дӯстони азиз, дар ин аст ки шумо агар простатит дошта бошед, яъне сабабаш агар ки бактерия бошад, ман ба шумо гӯям ки ҳамин антибиотикро гир, яъне аз ташхис нагузашта, яъне ки бо шумо ақаллан суҳбат накарда, пурспос накарда, вақте шумо ҳамин антибиотикро мегиред ва нодуруст табобат мегиред, ҳамон бактерия чунон ба қувват мешавад, яъне худро иваз мекунад, қавӣ мешавад. ба забони тиббӣ инро устойчивӣ мегӯянд. устойчивӣ мешавад ба антибиотико ки дигар бо ягон антибиотик онро намешавад ки яъне ки кушед ва шахс як умр гӯем ки бемори хронический простатит дар ӯ як умр мемонад. барои ҳамин дӯстони азиз, вақте ман мегӯям ки илтимос антибиотикро аз пеши худ нагиред, бо духтур маслиҳат кунед, баъдан гиред, шумо бояд инро дуруст фаҳмед. ин ба фоидаи шумо аст, ба фоидаи ман нест. ин ба фоидаи худи шумо аст. шумо бояд донед ки вақте пеши мо ягон бемор меояд, чӣ беморе ки набошад, ва вақте ӯ ягон бор антибиотик гирифтагӣ нест, барои мо бениҳоят осон аст онро табобат кардан, чунки ягон антибиотики сабукро дар ӯ мегузаронӣ, ӯ аллакай сиҳат мешавад, чунки дар бадани ӯ ҳамон намуд бактерияҳое ҳастанд ки тобовар нестанд ба антибиотикҳои сабук. тез нобуд мешавад, тез сиҳат мешавад шахс. дӯстони азиз, дар амрико ва дигар давлатҳои аврупоӣ ягон мард худро табобат намекунад барои гӯем ки хронический простатит, яъне худашро табобат намекунад, ҳатман пеши уролог меравад ва уролог ӯро аз назар мегузаронад ва гӯем ки тактикаи лечения, тактикаи дурусти табобатро ба ӯ пешниҳод мекунад. агар шахс бетартиб ҳар гуна доруҳо хӯрдан гирад, баъдан ҳамин хеле мешавад ки ҳамон простатити шумо дигар сиҳат намешавад. як чанд нафаро манда менависанд ки ман 4 рӯз ин хел гирифтам, баъдан ин хел гирифтам, пеши ваяш рафтам, то ҳоло яъне ки хронический простатит дар ман ҳаст, инро табобат карда нашуда истодааст. албатта намешавад вақте ки шумо як тактикаи дуруст барои худ, яъне ки бо маслиҳат, албатта бо духтури хуб, яъне ки намегиред, тактикаи дурустро истифода намебаред. албатта духтурони хуб ҳам дар Русия ва ҳам дар Тоҷикистон ҳастанд ва онҳо бояд ёфт.
хуб агар дигар намуди доруро барои простатит гирем, яъне табобати он нестероидные противовоспалительные суппозитории, ё ин ки бисёриҳо онро свеч мегӯянд. Ин намуд ба қавли свеч агар шахс ки язваи вай дошта бошад, меъдаю рӯдаи 12 ангушта дошта бошад, вақте ина истифода мекунад, метавонад хунравӣ аз меъдаю рӯдаи ҳамон шахс зиёд шавад ва ҳатто шахс фавтад. як қатогии майда бинед бародарони азиз сабаб мешавад ки шахс ҷонашро аз даст диҳад. ҳамин аст бародарони азиз сабаби асосие ки ман дар ин ҷо ҳар гуна доруҳоро ба шумо пешниҳод намекунам. Агар дору дар ҳақиқат безарар бошад, доруи хуб бошад ва ман донам ки шумо аллакай дар бораи ҳамон маълумот доред ва медонед чӣ хел истифода баред, ман ҳатман ба шумо мегӯям ки ҳамин намуд доруро истифода баред. бале дӯстони азиз, албатта ман медонам ки барои мардуми тоҷики мо духтури зур ҳамон духтуре аст ки аз шумо ягон чино пурсида гӯӣ ки доктор ҳамин ҷам дард мекунад, барои шумо 50 000 намуд дору нависад ва шумо пакет дору рафта харед. барои шумо ин духтури хуб аст. вале дар дигар давлатҳо, махсусан давлатҳои Аврупо, духтури зур, духтури хуб ҳамон духтуре аст ки барои шумо 2-3 намуд дору менависад ва шумо сиҳат мешавед. ин чизҳоро бояд шумо дӯстони азиз бояд фарқ карда тавонед. Ина бояд шумо фаҳмед. духтури зур он духтуре нест ки барои шумо як пакет дору менависад. не, духтури зур он духтуре мегӯянд ки барои шумо 2-3 намуд дору менависад ва шумо сиҳат мешавед. хулас ду чизи муҳим. танҳо уролог бояд пас аз ташхис ва пурсупос ба шумо дору нависад. дуюм, дар ҳолати табобати хронический простатит шумо бояд донед бо сабр бошед ки вақти зиёд меравад. гӯем ки аз 4 ҳафта то 6 ҳафта бояд шумо табобат гиред ва беморӣ гӯем ки аз бадани шумо албатта ки нест намешавад, вале ремиссия мешавад. дар бадани шумо метавонад ки ҳамин беморӣ бошад, яъне хронический бошад, вале агар шумо худатонро яъне ки эҳтиёт кунед, сармо назанад, иммунитетатон паст нашавад, шумо метавонед ки бемор нашавед. вале бояд ҳатман пас аз 1 сол, ҳар 1 сол пас ақаллан шумо бояд пеши гӯем ки уролог ҳатман равед. акнун дӯстони азиз, биёед дар бораи массажи простата суҳбат мекунем, чунки бисёриҳо дар ин бора маълумот доранд. бисёриҳо дар комментария ба ман менависанд. чӣ хеле ки аллакай фаҳмондам, агар ки гӯем ки ҳамин рӯдаи рост бошад, яъне ки аз ин ҷо гӯем ки ахлод мебарояд, простата ҳамин гуна яъне ки наздик аст. ба ҳамин хотир духтурон гӯем ки бо ангушт даромада аз дохили яъне ки сурохи мақад медоранд ва оно гӯем ки ҳамин хел массаж мекунанд, яъне простатаро. ва массажи простата бо ду сабаб яъне анҷом дода мешавад. якум мақсадаш, яъне ки агар мақсадҳояшро гӯем, якум ин барои гирифтани моеъ аз простата барои ташхис ва дуюм барои табобат. вале дӯстони азиз, бениҳоят муҳим аст ки доказательная медицина массажи простатаро барои табобат қабул надорад. яъне дар давлатҳои тараққӣ карда мисли давлатҳои аврупоӣ ва амрико официально простатаро барои табобат массаж намекунанд, чунки фоидаи он гӯем ки исбот шудагӣ нест. дар ин ҷойҳо танҳо як маротиба дар аввали табобат ва як маротиба гӯем ки дар охири табобат простатаро зер мекунанд ва моеъи онро барои ташхис мегиранд. массажи простатаро дар якчанд давлатҳо ба мисли Русия, дар Тоҷикистон, дигар давлатҳои СНГ ва инчунин дар Хитой онро гӯем ки то ҳанӯз истифода мебаранд. барои ҳамин чӣ хеле ки аллакай гуфтам, доказательная медицина инро қабул надорад ва дар давлатҳои амрико гӯем ки аврупо официально ин корро намекунанд. барои ҳамин шумо худатон бояд хулосаи худро бароред. оиди массажи простата, ман худо хоҳад бо ягон урологи амрикоӣ ё аврупоӣ суҳбат карда ба шумо худо хоҳад як навори хуб аз нигоҳи доказательная медицина пешниҳод мекунам. дигар чизи муҳим ин аст ки шумо бояд донед ки вақте ки шахс остри простатит дорад, бояд массаж накунад. ин бениҳоят муҳим аст. массаж гирифтан дар вақти остри простатит гӯем ки категорически манъ аст. хуб, акнун ман мефаҳмонам ки мо бояд чӣ кор кунем ки ба простатит гирифтор нашавем. якум, бо оилаи худ ба қавли регулярна ҳамхоба шавед. барои онҳое ки оила надоранд ва ё дар Русия ҳастанд ва аз оилаашон гӯем ки дур ҳастанд, маслиҳат медиҳам ки машқ кунед ва активный образ жизни гӯем баред. фаъол бошед, вале имконият шуд бо оилаи худ бошед. диета, яъне тезию шӯрии бирён камтар хӯред ва машруботи спиртӣ умуман истифода накунед. умуман. сеюм, ягон бемории дигар рирои пешоб бошад, агар дар шумо масалан уретрит цистит дошта бошед, табобат кунед, чунки онҳо низ метавонанд оқибат шуморо простатит кунанд. чорум, бениҳоят муҳим аст ки худро аз хунукӣ эҳтиёт кунед. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навори мо ба анҷом мерасад оиди хронический простатит ва ман кӯшиш мекунам ки дар ин мавзӯъҳо бисёртар навор кардан гирам
ва агар ки шумо ягон савол дошта бошед метавонед дар инстаграми ман дар рои чихеле гуфтам як чанд рӯз пас мо прямои эфир мекунем ва метавонед дар рои дар он ҷо гӯем ки саволҳои худро диҳед ва ман ҳатман ба он саволҳои шумо дар ин мавзӯъ ҳатман ки ҷавоб медиҳам ва инчунин ҳатман дар шабака агар ки подписатсия накарда бошед подписатсия кунед. Ин шабака барои шумо аст. Ман кӯшиш мекунам ки дар бораи бемориҳое ки ба шумо гӯем ки муҳим аст дар он гӯем ки мавзӯъ кунам навор карда ба шумо пешниҳод кунам. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.